that will be a difficult game. First of all, because we play in the artificial pitch, this is not easy. It's totally different. And after, because Tajikistan is a good team, very good team, and it's important for us to play a good game. Қабл аз ҳама салому алайкум. Ба ман гуфтанӣ ҳастам, ки бозии фардо бисёрам мушкил хоҳад буд, чунки майдон майдони сунъӣ аст ва ҳамзамон бояд қайд намоем, ки мунтахаби Тоҷикистон ҳам яке аз дастаҳои қавӣ аст. Ба ҳамин хотир мо бозии хеле мушкилро фардо мунтазир ҳастем. First of all, I want to tell that we are now here in Dushanbe after tough game against Saudi. How we know, 4 days ago we play very, very hard game, and my worry about tomorrow's game is the full recovery of the players. But I want to say thank you very much for organization, how we travel back. This is most important after the game. I want to tell you that after 5 hours, after the game, we were on Dushanbe. Big applause to the Football Federation. About tomorrow game, we know our. I will translate. Хуб, бисёрам бозии мушкилро доштем муқобили Арабистони Саудӣ ва аз ҳама муҳим барои мо ин аст, ки футболбозон сари вақт барқарор шаванд ва мехостам изҳори миннатдории худро ба кумитаи тадорукот расонам ва ҳамчунин ба Федератсияи футболи Тоҷикистон, чунки баъд аз бозӣ, тақрибан баъд аз 4-5 соат аллакай мо дар Душанбе будем ва ин бисёрам хубам аст. Соат бо вақти Душанбе 17:45 дақиқа. Ин соат ҳайати эҷодии барномаи «Футболи тоҷик» дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе қарор дорем, ки соати 20 бозии даври чоруми марҳилаи интихобии Ҷоми ҷаҳон миёни мунтахабҳои Тоҷикистон ва Арабистони Саудӣ баргузор мегардад. Чанд рӯз пеш мо дар Эрриёз бозиро бар мунтахаби Арабистони Саудӣ бо ҳисоби 1-0 бохта будем ва ин шом моро зарур аст, ки қусури ин бохтро барорем ва албатта ҳолати худро дар гурӯҳ барқарор кунем. Интизор меравад, ки мухлисони зиёде барои дастгирии мунтахаби мо биёянд. Барномаи «Футболи тоҷикро» тамошо кунед, то аз раванди баргузории ин бозӣ огаҳ шавед. Фикр мекунам, ки мо ҳуқуқи бохт надорем имшом. Ногуфта намонад, ки ҳамин се холе, ки дар ҳамин бозӣ мо бояд сазовор шавем, ин барои мо хеле муҳим мебошад, чунки агар он бозиҳое, ки дар пеш истодааст, бо гӯем дастаҳои Покистон ва боз бо дастаи Урдун, мо Ҳаққи хато кардан надорем, чунки маҳз ҳамин се холе ки имрӯз мо бояд онро сазовор шавем, метавонад дар оянда як аҳамияти калоне дошта бошад ва ман фикр мекунам, ки мо қувваи онро дорем, ки дар ин бозӣ ғолиб оем. Ғалаба мекунем? Бале. Бо ҳисоби чанду чанд? 3-1. 3-1. Кӣ гол мезанад? Алишер Ҷалилов, Ваҳдат Анонов, Эҳсони Панҷшанбе. Кошки, кошки, чунки чандест, ки Алишер Ҷалилов наметавонад ҳамон ҳолатҳои худа ба гол табдил бидиҳад. Бошад, муваффақият, саломат бошед, ташаккур. Мо бояд ғалаба кунем, барои он ки ин ғалаба бисёр ба мо зарур аст. Фақат ғалаба, фақат Тоҷикистон ба пеш. Он бозие, ки дар Арабистони Саудӣ буд, хеле бозии шадид буд. Имрӯз чӣ гуна бозиро интизор шудан мумкин аст? Дар он ҷо мо ҳадди ақал мусовӣ бояд мекардем, хайр, нашид. Имрӯз мо ғалаба ба даст меорем. Муҳаммадҷон, канем гӯ, Тоҷикистон ба пеш. Тоҷикистон ба пеш. Офарин. Кӣ гол мезанад? Агар Ҷалилов тонад, бизанад. Агар Ҷалилов тонад, занад. Дар он ҷо ҳам, чӣ хеле гуфтанд, зур бозӣ кардем ва дар ин ҷо ҳам агар ҳамин гуна бозӣ кунем, албатта мебурем, лекин мо дигар илоҷам надорем, мо бояд бубурем. Мы, конечно, уверены, что мы победим. Всегда и везде мы говорим: «Таджикистан ба пеш». То кадом андоза ба мунтахаби мо дастгирии мухлисон кӯмак мекунад? То дараҷаи зиёд. Вақте ки мухлисон Ҷумҳурии Тоҷикистонро бениҳоят дастгирӣ мекунанд, мо албатта дар ин бозӣ зафарёб мешавем ва обрӯи Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ менамоем. Ҳисоба пешгӯӣ кан мумкин? 2-0. Кӣ гол мезанад? Ба фикри ман, Парвезҷон Умарбоев аз зарбаи ҷаримавӣ ва боз Алишер Ҷалилов. Дар ҳайати аввалия, Ҷовидҷон, киё мехостӣ бубинӣ? Дар ҳайати аввалия мехостам Парвезҷон Умарбоев, Рустам Ятимов, Зоир Ҷӯрабоев ва боз дигарон. Ҳамашон албатта бозигарони хуб ҳастанд, байни онҳо фарқ доштан ягон ҷои ташвиш нест. Онҳо ҳамашон барои нангу номуси миллат мубориза мебаранд. Чӣ интизориҳо дорем аз бозӣ? Мо, ака, чӣ тавре ки шоҳид ҳастем, Тоҷикистон мунтахаби яке аз пурқувват будани худша дар Осиё муаррифӣ кард, чӣ тавре ки дар ҳамин чемпионати Азия маълум шид. Имрӯз ака, нияти ба як ният омодагием, ки пирӯзии тими миллиро ҷашн гирем. Ака, ягон ҳисоби калон метавонем, ки ғалаба ба даст биёрем. Ҷамшедҷон, ман медонам, ки шумо дар ҳайати як гурӯҳи комили дастгирикунандаи мунтахаб ва аслан дастаҳои тоҷикистонӣ ҳастед. Куҷо ҳастанд бачаҳо ва кай мерасанд? Ҳозир то оғози бозӣ хеле дига аста. Хайр, ҳозир бачаҳо меян, ҳама каса бо як нақшаҳо дорем, ки тими мунтахабро, то ин ки як нафари 12-ум дар майдон бошем, то ин ки тими мунтахабро дастгирӣ кунем ва ғалаба кунем. Ҳатман тайёриҳо ҳаст. Дӯстони азиз, Шӯҳрат Шонов барои муаррифӣ албат зарурат надорад. Шӯҳратҷон, чӣ омодагиҳое дорем? Омодагӣ фақат ғалаба. Хуш, шумо чӣ омодагӣ? Мо барои мухлисои Арабистони Саудида нишон бидем, ки мухлисӣ бояд ки анами хел бошад. Имрӯз Саъди Исмоилов нест, хай, мо камтарак зиқ мешем барои набудани ӯ. Ҷои худаш, ҷои вай он кас гирифта наметавонад, не ки дар ҷош, дар ҷои Саъдӣ ду-се ҷавоное ҳастанд, ки оянда ҳаминам ё бояд ки футболи Тоҷикистонро пеш баранд. Яъне, Шӯҳратҷон, яъне ин шом мунтахаби мо бидуни дастгирӣ намемонад? Бояд ки мо нишон бидем, ки мо, гуфти пешвои миллат, ҳеҷ вақт рӯҳафтода нестем. Фақат ба пеш, ғалаба, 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 тамом. Омадед. Тоҷикистон ба пеш! Чӣ ном дорӣ? Билол. Билол, ҳисоб чанду чанд мешавад? Ба фикри ман, Тоҷикистон мунтахаби Саудовская Аравия 2-0 мезанад. Мезанад. Кӣ гол мезанад? Алишер Шукуров, агар бозӣ кунад, кати Маъбадчоев. Ҳарди ҳамино гол мезанад. Хуб, дар бозии Арабистони Саудӣ Алишер Шукуров бозӣ накард, ин таъсир расонд? Бале. Ҳозир мехоҳӣ, ки бозӣ кунад? Бале. Ва гол занад. Чӣ умед дорем аз бозӣ? Умед дорем, ки дастаи Тоҷикистон имрӯз ғолиб мебиёяд. Хуб, бо ҳисоби чанду чанд? 1-0 ақаллан. Чанде бошад, фарқ нест, муҳим ки се имтиёз гирем, шуд. Бисёр хуб. Бо кӣ омадед, мухлисӣ? Бо падарам. Ин дафъа боварӣ дорем, ҳичам набошад, аз сеюм баст мегзарем. Мегзарем. Ай дуюм вазминтара кард, ай сеюм аниқа. Мо боварӣ дорем, ки ин бозиро тими Тоҷикистон ғалаба мебиёрад. Бисёр хуб. Ту мехоҳӣ, ки кӣ гол занад? Амадони Камолов. Чаро Амадони Камолов? Барои он ки ӯ ҷавон аст ва бештар фаъолияти хуб дорад. Бисёр хуб. Ҳисоб чанду чанд мешавад? 3-0. 3-0 Тоҷикистон. Офарин, саломат бошӣ, хуш омадед. Бо чӣ умед омадед варзишгоҳ? Бо умеде ки Тоҷикистон баранда шавад. Хуб, ҳисоб чанда чанд мешавад? Тахмин карда наметавонам, не ки боварӣ дорам ба бачаҳои тоҷик, ба футболистҳои худмон. Ва хеле ҳам имрӯз як ба як шавқ, ба як энергия омадам, бале. Ромиш, мебинам ки ду байрақ дорӣ. Чаро? Барои он ки ман мехоҳам ки Тоҷикистон ғалаба кунад. Хуб, байрақи Арабистон ҳам гирифтӣ? Бале. Барои чӣ? Ҳам тоқи, ҳа? Бале. Бисёр хуб. Хуб, набошад ҳисоба пешгӯӣ карда метавонӣ, Ромишҷон? Ҳисоб чанду чанд мешавад? Ҳисоб 2-1. 2-1. Кӣ гол мезанад? Тоҷикистон. Маълум аст ки Тоҷикистон гол мезанад. Аз бозингаро кӣ гол мезанад? Алишер Ҷалилов ва Ҳанонов Ваҳдат. Хуб, бигӯ, ба чӣ умеде омадӣ? Ба умед омадам ки тими миллӣ имрӯз пирӯз мешавад, ака. Тими миллӣ бо ҳисоби 2-1. 2-1? Набошад, кӣ гол мезанад? Голро Алишер Ҷалилов ва Рустам Соиров. Рустам Соиров? Хуб, медонӣ ки Арабистони Саудӣ ҳам чӣ қадар дастаи бақувват аст? Бале, аз дар дастаи Арабистони Саудӣ рақами хуби онҳо ин рақами 10 мебошад. Салим Алдавсарӣ ки дар бозии пешина бар муқобили Арабистони Саудӣ голи чӣ хел гӯем, мо умед надоштем ки дар он ҷо тими миллӣ ба дучори бохт мешавад, но пирӯзӣ аз они онҳо шуд. Хуб, дар он ҷо ба фикри ту, Микоилҷон, чӣ нарасид ба бозингарони мо, ба дастаи мо? Ба фикри ман, дар он ҷо ба тими мо якум дастгирии мухлисон ва дуюм ҳамлагарони ҳамлагар ба худон. Ҳамин шумо медонед ки як лаҳзае ки Алишер Ҷалилов онро ба гол табдил дода натавонист. Ин як мушкилии калон мебошад. Аммо имрӯз Алишер Ҷалилов гол мезанад. Ну, боварӣ дорам, насиб тими миллӣ имрӯз гол мезанад. Боварӣ дорам ки Алишер Ҷалилов, Самиев он бозигари хубе аст. Мунтахаби Арабистони Саудиро медонед ки бақувват аст? Бале, бале. Аммо мо ғалаба мекунем. Барои мо ватан, майдони худ мо ғалаба мекунем. Тоҷикистон ба пеш. Тоҷикистон ба пеш. Саломат бошед. Ташаккур. Як пурсишро ки мо дар даромадгоҳи варзишгоҳи марказӣ бо мухлисон анҷом додем, усулан рӯшан гашт барои мо ки бештари онҳо боварӣ доранд ки ин шом Алишер Ҷалилов гол мезанад ва албатта мунтахаби мо ғолибият ба даст меорад. Мо ҳам мутмаин ҳастем ки мунтахаб ғалаба мекунад, бошад ки Алишер Ҷалилов голи худро бизанад. Дар қиёс ба бозии дар Арабистон баргузоршуда, Гела Шакиладзе як тағйирот ба амал оварда, ба ҷои Шервонӣ Новачоев Алиҷони Буризодро дар ҳайати аввалия ҷой дод. Манчини бошад, дар қиёс ба ҳамтои худ 6 нафар аз бозингарони ҳайати аввалияи худро иваз кард. Ҳанӯз садои ҳуштаки довар пурра садо надода, мунтахаби мо ба ҳуҷум гузашта ҳарифро гӯшрас кард ки соҳиби майдон кист. Мутаассифона, бо гузашти 10 дақиқа арабҳо бозиро баробар карда, чанд ҳолати хатарнокро назди дарвозаи Рустам Ятимов ба миён оварданд. Хушбахтона, Рустам чун ҳамешагӣ олӣ бозӣ кард. Дар дақиқаи 34-уми бозӣ Ваҳдат Ҳанонов лат бардошта ба замин нишаст ва рӯи ҳам рафта дар варзишгоҳ барқ хомӯш шуд. Баъд аз чанде барқ барқарор шуд, аммо Ваҳдат ишораи тағйирот кард ва Содиқҷон Қурбонов ӯро иваз кард. Бо назардошти қатъ шудани бозӣ ба қисмати аввал 10 дақиқа изофа шуд, аммо дар ин муддат низ дастаҳо ба задани гол даст наёфтанд. Албатта, ба ҷуз ҳолати лат бардоштани Ҳаннонов ва қатъ гаштани барқ, сейвҳои Ятимов ва зарбаи Парвизҷон Умарбоев аз ҳолатҳои хотирмони қисми якум буданд. Қисми аввал ҳамин тавр дӯстони арҷманд ҷанбаст мешавад. Дар нимаи аввал футболбозони мо имкониятҳои беҳтарини голзанӣ доштанд ва ҳадди ақал бо як гол мо бояд аз нимаи аввал берун мерафтем, вале мутаассифона акнун гол назадем. Бо гузашти ҳамагӣ як дақиқа аз оғози қисмати дуюми бозӣ ба арабҳо муяссар шуд, ки ҳисобро кушоянд. То охир мушоҳида кунем ҳамлаи Арабистони Саудиро. Партоб ба ҷаримагоҳ, зарба сӯи дарвоза. Мутаассифона, ман гуфта будам, ки аз лиҳози қаду баст бозигарони Арабистони Саудӣ бартарӣ бар мо доранд. Фарис Албриканӣ партофти ҳамдастаи худро бо сар вориди дарвозаи мо кард. Акнун ҳолати феълӣ водор мекард, ки мунтахаби Тоҷикистон ба ҳуҷум гузарад, зеро чунин ҳисоб тамоми умедҳои моро барои баромадан аз гурӯҳ барбод медод. Шакиладзе Шервонӣ Мабачоев ва Рустам Соировро ба ҷои Алиҷони Буризод ва Шаҳром Самиев ба майдон овард, то суръати бозии мо афзояд. Бозӣ поён меёфт ва вақт барои ҳадди ақал мусовӣ кардан барои мо камтар мемонд. Борони найсони баҳорӣ, ки дар оғози бозӣ сар кардаву бо поён омадани ҳуҷумҳои мунтахаби мо анҷом ёфта буд, дигар бора ба боридан оғоз кард ва ин фоли нек буд. Дар пайи як ҳуҷум бозингарони мо хатти дифои меҳмононро дар ғафлат монданд ва партофти олиҷаноби Амадони Камоловро Рустам Соиров ба гол табдил дод. Ин асно ғулғулаи варзишгоҳи марказӣ гӯши осмонҳои Душанбе шаҳрро кар мекард. Дар дохили кишвар ҷамоатҳои зиёд доштанд ва айзон паси олиҷаноб намешавад ба Амадони Камолов аз тарафи рости майдон, партоб ба ҷаримагоҳ, гол! Рустам Соиров, дӯстони арҷманд, кори худро дар майдон кард, ба задани гол даст меояд. Футболбози мазкур, ҳисоби рақобат баробар мешавад, 1-1. 80% саҳми Амадони Камолов аст дар ин гол, аммо инчунин пасе, ки ба Амадони Камолов буд, олиҷаноб буд. Алишер Ҷалилов, воқеан ҳам паси олии Алишер Ҷалилов. Агар Алишер дар майдон кори худро кунад, беҳтарин. Мутаассифона, дигар барои шогирдони Шакиладзе муяссар нагашт, ки дарвозаи Муҳаммад Ал Увайсро шикофанд ва бозӣ бо ҳамин ҳисоб анҷом ёфт. Баргузор мегардад. Рақобати имрӯза бошад мусовӣ, 1-1 ба анҷом расад. Ба голи задаи Фирас Албурайкан Рустам Соиров дар дақиқаи 80 ҷавоб кард. Эҳсосот хеле хуб аст. Ташаккури зиёд ба ҳамаи мухлисоне, ки омада моро дастгирӣ карданд. Мо аз мусовӣ норозӣ ҳастем. Мо мехостем, ки ғалаба кунем.